салом ба кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург. Имрӯз мо дар парки Исмоили Сомонӣ дар назди герби Ҷумҳурии Тоҷикистон ва хонаи радио. Мана оҳиста ман гербро ба пеш мерам, шумо бо диққат нигоҳ кунед. ин дурбин нест, ин камера аст. Камера аст ки чӣ қадар дурро наздик карда ба шумо нишон медиҳад. То 1 километр. Хонаи радио аст. Ана хонаи радио. ва герби Ҷумҳурии Тоҷикистон. Такси яка? Такси? Такси айҷоб кафем канди? Алекса, ман килмеси да боша? О, не надора. Окей. Рафтандар. Кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург, боз мо ба инҷо бармегардем. Чи? Хат ҳосна бар бепул. Комси рафтеста? Бепул баро кор накиста бош. То танкая мебари? О, меша. Салом алейкум. Аз шаҳри Екатеринбург омадам, аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. Шочи кор накиста, я? Зуб. Саломат бошед. Ҳам тараф рафтеста, я? Шумо аз ҷо омадед? Мо аз Екатеринбург. Граждани Россия. Исми чӣ хеле? Зур.